Нигоҳ куда. Ай шаҳр қишлоқ меояд чӣ хел. Рӯро дараби? Дидам. Базебира дидӣ? Ин шаҳри мо шаҳр охе. Шаҳри базеб дорем хумо. Нигоҳ кун. Э боира би? Э э мара гӯш кун. Ин савза бин, савза дар зимистон савза месавза, мефаҳмӣ ту? Лекин як чизи ҷамъи вая ки ҳамин қишлоқош ҳамеш зураги миёи говпо. Ай э ҷиби ҷиби ҷиби. Ин бародара бинед. Ин ҳамин як чанд сол пеш дар шаҳр зиндагӣ мекард. О, ва ҳамин ҳамин хона ҳаминро кофтизам охир. Ино мешиносӣ? Ой, хонаша фурӯх ҳамин қишлоқ омад. Гуфт гов мол мекард. Ассалому алайкум. Ваалайкум алайкум ассалом. Чӣ хеле сози тенҷи ин бародар? Сози? Раҳмат, раҳмат. Кора хубе дига ин бародар. Ҳама зуд тенҷ, саломатӣ зура. Ҳама хубе. Боши, деҳқони ку, деҳқони ку, ана ҳамин деҳқони. Раҳмат, раҳмат. Неки ту маро нашинохтӣ, ҳа? На ки нашинохтам, ҳамин лицо знакомый тофтеста. И, ҳамин ту Амад нестӣ? Ҳазор ай. Эй биё биё. Бародар шиш шиш шиш. Бахшиш, бахшиш, ангам дар бахшиш. Бахшиш. Сол саломатӣ, куҷо рафтед дар инҷо? Банди банди хара қаб. Ака ин хара куҷо мебарӣ? Чира? Хара куҷо мебарӣ? Ака, я бор гап гӯ. Хара куҷо мебарӣ? Хара куҷо мебарӣ? Ака чашмо дунёт куран. Ин хар нест, ин гов аст. Ҳа? Гов. Бародар ман фаҳмидам. О, ман ин гова гуфтесам ки ин хара куҷо мебарӣ? Гаран?